ройгон буд. Инчунин муҳоҷирони корӣ бахшида барои баланд шудани маош. Фаҳмидем ки маълимаи нағз буда ехтам. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем, баъдан комментарияҳоро мехонем. Бо диққат гӯш кунед. нафарҳое ки мехоҳем донед номи шумо дар реестри Россия ҳаст ё ки нест, номери WhatsApp мебурад бинависонед, мебинед ки номтон дар чорни спискай ё ки не. Уже як ҳафта вақт мондагиай, агар номтон бошад дастрошни проблемотона ҳал кунед ки депорт мешем. Патент боз қимат мешавад. Русия барои муҳоҷирон боҷҳои нав ҷорӣ кард. Сар карда аз имрӯз дар Федератсияи Русия барои муҳоҷирони корӣ боҷҳои нави давлатӣ ҷорӣ карда мешавад. Бар асоси тағйирот ба кодекси андози Русия, минбаъд барои ба қайдгирии шаҳрвандони хориҷӣ дар ҷои будубоши онҳо 500 рубл ситонида мешавад. Гуфта мешавад то ба имрӯз ин хизматрасонӣ ройгон буд. Инчунин муҳоҷирони корӣ барои гирифтани патент ё тамдиди он 4200 рубл иловагӣ месупоранд. Дар сурати дароз кардани муҳлати иҷозатнома барои кор айни пулро бояд пардозанд ва агар мехоҳанд нусхаи патент ё иҷоза барои кор бигиранд 2100 рубли дигар боҷи давлатӣ месупоранд. Барои тамдиди муҳлати мақомот дар иқомот дар Русия акнун 1000 рубл пардохтан лозим мебошад. яъне ки аз ҳамин сабабҳое ки боҷҳои нав ҷорӣ кардан нархи навои патент қимат мешавад. инчунин продлит кардани патент барои нафарое ки трудовой договор доранд. ҳамчунин шурӯъ карда аз рӯзи 1 сентябр муҳоҷирони корӣ аз ҷумла муҳоҷирони тоҷик дар Русия бояд дар Москав худро дар як барномаи дигари мобилӣ бо номи Амина сабти ном кунанд. замимаи мобилӣ дар бораи мавзеи будубоши ҷуғрофӣ ё геолокатсия ба Вазорати корҳои дохилии Русия маълумот медиҳад. яъне ки анамин Амина приложение ки ҳастай дар бораш тафсилоти пурра дар барномаи дигар худохоҳад пешкаши шумо мегардонем. ҳамаша бо тариқи видео нишонтон медиҳем ки чӣ гуна шумо метавонед бо тариқи программа худтона сабти ном бикунед. яъне оҳиста оҳиста посредникҳо дигар регистратсия карданашон аз байн меравад. хоб мавзӯи мо бо дар бораи қимат шудани нархи патент аз сабаби ҷорӣ кардани боҷҳои нав дар Федератсияи Русия. комментарияҳои шуморо мехонем, каме ба саволҳо ҷавоб мегардонем. кадомида дар кор боша границаи Қазоқистон перескат кардан, номерошон мебурад, занг занен, аз зари хонатон мегиранд, шуморо граница мегзаронанд. Дадобоева нависондаем. Ассалому алайкум. Раҳмат барои информатсия. Бахшида барои баланд шудани маош. нархи продуктаҳо баланд шуд. яъне ки барои нарх навои продуктаҳо баланд шуданаш ҳозир мо гап занем. мақсад коркунои мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ нарху навои бозорҳоро мисол назорат мекунанд, то ки қимат нашавад. ҳач хеле ки медонед, ҳама сола дар моҳи сентябр бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нафақапулӣ ва музди маош боло меравад. бахтовар нависонда. Салому алайкум бародар. номерои студентский билет мекардагиро мегӯед? Пешакӣ раҳмат. мутаассифона ҳозир мо қатъи одамое ки студентский билет мекунанд ҳамкорӣ надорем. ягон 3-4 моҳ зиёд шуд ва ҳеҷ кас ҳам тавсия дода наметавонад. як нафари дигар нависондаи симкарта харида каси дигар ба ти ҷавобгарӣ дорад дар Россия. симкарта барои худтон зарарҳои бисёр дорад. вақте ки ба номи худтон мехаред, ба дигар кас ҳам метавонед. мисоли гап шумо намедонед одамо бо кӣ суҳбат мекунад, чӣ коро мекунад, дар интернет чӣ тамосҳо мегирад. ба ҳамин хотир ба сари худтона проблема наёрен. ин хубтара. ҳозир вақте аст ки ҳеҷ кас занбоварӣ нест. файз нависондай. Салому алайк бародар. нав Россия бурай бе патент чӣ хел регистратсия мекунӣ? нав Федератсияи Русия бурай бо тариқи ҳамон программае ки мо гуфтем ҳамон. ва ҳатто дар муддати 1 моҳ патент ҳам бояд ки дастрас бикунем. як нафари дигар нависондай. Салому алайкум брат. ҳамин гоз сибиёи Россия баъди 1 сентябр чӣ хел регистратсия кунем? бо тариқи программа бародар. як нафари дигар нависондай. Салому алайкум акай Сормон. савол ҷавоб та илтимос. диён фарзанд шава хизмат мебаранд? баъди таваллуд чӣ документ кардан лозим? раҳмат барои маълумот. яъне ки ҳамун метрискаҳое ки фарзандои шумо доранд, ин шаҳодат ба ҳамин ду фарзанд доштани шумо метиҳад ва шуморо аз даъват ба хизмат озод мекунад.
ва шумо ҳамин шаҳодатномаҳои таваллуди фарзандора метавонед ки бурда ба военкомати ҷои истиқрор пешниҳод кунед ва шуморо дар қайд бимонанд, яъне ки ба қайд бигиранд шуморо. Нурулло нависонда: тамошо кунед нависта намешавад. Тамошо кунед нависта мешавад. То чӣ хел юрист навишта наметавонӣ. Ҳай фаҳмидем ки маълимаи нағз буда ихтам. Раҷабалӣ нависонда: салом акаи Сорбон. Ман бе документ мегардам. Пешаи 10 сентябр билам Тоҷикистон депорт намекунанд. Илтимос ҷавоб диҳед ба саволам. Пеш ай 10 сентябр Тоҷикистон омадан проблемаитро ҳал намекунад. Пеш ай 10 сентябр то документот 100% боша, ана ин проблемаитро ҳал мекунад. Мисол ҳозир касе ки дар Россия пеш ай 10 мрава ай пай документ спорӣ шава, документоша 100% кардани шава, ин масъалаода проблемаш намешава. Бигем ки 10 сентябр шид аллакай ҳами 11 шид, муҳлат ба охир мераса, варидҳои навбатӣ сар мешава дар масъалае ки мақсад бе документен ё ки ҷарима дорен ё ки дигар чизо. ва ҳамин хотир ин чиза строго ба назар бигирен ва пайи коротон бошен. Зинда ва сарбаланд бошен. Барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.